нархи арз. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ эълон кард. тибқи нишондоди бонки миллии тоҷикистон арзиши пули русия дар бозори арзи кишвар боз ҳам коҳиш ёфта, ҳоло 100 рубл 16 сомониву 32 дирам арзиш дорад. тибқи иттилои бонки миллӣ дар бозори арз 100 евро 1051 сомониву 78 дирам нарх дорад. ҳоло дар кишвар 100 доллар 1026 сомониву 53 дирам арзиш дорад. нархи тилло. қурби тилло дар бирҷаҳои лондон баъди зуҳри дирӯз 1772 доллару 40 сент барои 1 унс таъин шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар бирҷаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон 99 доллару 85 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар бирҷаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightspeed Oil New York 93 доллару 67 сент муомила шуд. қарзи ширкати саҳомию холдингии кушодаи барқи тоҷик то аввали нимсолаи соли равон 32 миллиард сомонӣ ҳудуди 3 миллиарду 100 миллион долларро ташкил дод. дар ин бора зимни нишасти матбуотии рӯзи 1 август сардори раёсати молиявии ширкат Рустам Маҷидзода хабар дод. ба гуфтаи Маҷидзода, ширкат аз нерӯгоҳи барқии обии Сангтуда 2 миллиарду 800 миллион сомонӣ, аз нерӯгоҳи барқии обии Сангтуда 2 миллиарду 400 миллион сомонӣ, аз Орионбонк 2 миллиард сомонӣ ва аз вазорати молия 23 миллиарду 600 миллион сомонӣ қарздор аст. қарз дар назди вазорати молия аз ҳисоби амалисозии лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар бахши электроэнергетика ба вуҷуд омадааст. барои татбиқи ин лоиҳаҳо дар солҳои гуногун қарзҳои ниҳодҳои молиявии байналмилалӣ ва кишварҳои ҷудогона ҷалб шудаанд. бо истифода аз ин қарзҳо нерӯгоҳҳои барқии обӣ таъмиру навсозӣ гардида, хатҳои интиқоли барқ ва зеристгоҳҳо, инчунин дигар иншооти зербиноӣ сохта шудаанд. дар ҳамин ҳол қарзи дебитории ширкат, қарзҳои дигарон аз худи ширкат ба ҳолати 1 июли ҳамин сол зиёда аз 3 миллиарду 400 миллион сомониро ташкил додааст, аз ҷумла аҳолӣ барои истифодаи барқ 1 миллиарду 300 миллион сомонӣ қарздор шудааст. қобили зикр аст ки байни ҳамаи корхонаҳои кишвар барқи тоҷик аз ҳама зиёдтар қарз дорад. қарзи кредитории ширкат, яъне қарзи ширкат аз дигарон ба 3 ҳиссаи маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷумҳурӣ баробар аст. яке аз далелҳои вазъияти душвори молиявии худро ширкат чунин маънидод мекунад, ки тарифаҳо ба барқ паст аст. дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ба иқтисоди тоҷикистон ҳудуди 173 миллион доллар сармоягузорӣ ҷалб шудааст. дар ин бора ба хабарнигорон раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии кишвар Саиди Қодирзода хабар дод. ба гуфти Қодирзода, ин рақам дар қиёс ба як соли қабл 57 миллиону 600 ҳазор доллар бештар аст. ҳаҷми сармоягузории мустақим 100 миллиону 600 ҳазор долларро ташкил дода, нисбат ба моҳҳои январ-июни соли гузашта 2,1 баробар афзоишро нишон медиҳад. ҳоло дар ҷумҳурӣ 80 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 42 миллиард сомонӣ амалӣ мешавад. то имрӯз 2 миллиарду 200 миллион сомонӣ ин маблағ аз худ карда шудааст. ин лоиҳаҳо соҳаҳои маориф, кишоварзӣ, тандурустӣ, энергетика ва як қатори дигар соҳаҳоро дар бар мегирад. ба гуфтаи Қодирзода, барои саноати кунонии кишвар аз аввали соли ҷорӣ 2 созишномаи нави сармоягузорӣ ба маблағи умумии 80 миллион доллар имзо шудааст. ин сармоя ба бунёди 2 корхона равона карда мешавад, ки дар маҷмӯъ беш аз 1100 ҷойи корӣ дар назар аст.